Салому алейкум, салому алейкум, подписчикои Самари Қамар ва мухлисои Самари Қамар. Ина мо тасмим гирифтем, ки Самарҷони бародара бо ин фарзанди азиз табрик ва муборакбод гӯем. Ина, фарзанд муборак, Баҳодурҷон, Самарҷон, мана Абдуллоҷон, муборак шава. Ҳозир чанд қа пас, я 10 минут пас гудак меоя. Ана гудака, короче, сюрприз мекунем бо афти, чӣ хеле мегӯянд, бо афти хунук. Диде, ҳама каса подписаться мекунем, дастгирия фаромӯш намекунем ва ҳама каса, касе мухлиси Самар Қамара, табрик кунем. Бой бой.